дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбати интеллект шоу даъват мекунам. ин бозии рафиқона аст ва хуб фикр мекунам ки мисли бозиҳои дигари асосӣ ҷолиб ва дидани хоҳад буд. ба тафовут аз бозиҳои асосӣ дар бозиҳои рафиқона шумораи умумии саволҳо ба 6 баробар аст, яъне мо ҳамагӣ 6 савол пешниҳод мекунем ва мебинем ки чӣ шакл мегирад таблоё ба чанд савол метавонанд ки посух кунанд. ва дар бозиҳои рафиқона асосан иштирокчиёни хеле фаъоли тимҳои мавсими асосӣ иштирок мекунанд. ва умедворам ки бозии имрӯза низ ҷолиб хоҳад буд. ҳоло шуморо бо ҳайати ин тими рафиқона ошно мекунам ва баъд ба бозӣ шурӯъ мекунем. дар ҳайати ин тим ширкат доранд Саидакбар Каримзода, Исмоил Исмоилов, Сорбон Исломзода, Дилшод Ниёзов, Завора Ҳасанов ва сардори даста Рустам Азизӣ. хуб бачаҳо, барои шумо муваффақият орзу мекунам. умедворам ки ҷолиб аст ва ба аксарияти саволҳо ҷавоб дода метавонед ва умедворам қоидаҳои асосиро фаромӯш накардем. қоидаи аз ҳам асосӣ ин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. хуб барор мехоҳам барои шумо марҳамат рақами саволи аввалро маълум кунед. саволи рақами 6 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар мошинҳои тамғаи Willys MV он чиз дар гирди меҳвари худ чарх мезад, яъне метавонист чарх бизанад ва ҳамон чиз ҳам ҳангоми ҳаракат ва ҳам дар вақти таъмир барои ронанда муҳим буд, зарур буд. гап дар бораи чӣ меравад ки дар мошинҳои Willys MV буд? масалан мошинҳое ки ҳоли мо дорем, дар ин мошинҳо нест ин тартиб, яъне ҳамон чиз гирди меҳвари худ чарх намезанад ва фақат бо як мақсад истифода мешавад дар мошинҳое ки ҳолӣ ҳастанд. аммо дар ин гурӯҳи мошинҳо ҳам барои ҳаракат дар як вақти муайян истифода мешуданд ва ҳам вақте ки таъмир сурат мегирифт барои ронанда кӯмак мекард. гап дар бораи чӣ меравад? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. дар вақти мисол тагиди меҳвари хат, яъне ки тагиди хат ҳамдест, агар мошин авваларо мегам, як мисол дар вақти истифода мебурда, мисол ана ҳозир фақат ба як мақсад истифода мебурда. хуб, як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат. ҷаноби Ровид, ба ин савол Дилшод ҷавоб медиҳад. марҳамат Дилшод. ҷаноби Ровид, то ҷое ки мо дар сабақросӣ омадем ки мумкин барои мошинае ки дар гузашта буд ручка бошад, яъне ки нақши калидро мебозид барои онҳоро, яъне ки ба кор даровардан, ба таври механикӣ ба кор даровардан. ба таври механикӣ, хусусан дар мошинҳои қадима, имрӯз дар мошинҳои намуди вазӣ бисёртар аз онҳо истифода мешавад ки дар имрӯза ҳолат фақат он барои истифодаи таъмири чархҳо, яъне ки барои таъмир истифода бурда мешавад. хуб, мо гуфтем ки мошинҳои амрикоианд.
همون نقشه ماشین های آمریکایی بدتر به واسطه حتی عقیده است که روسا همون نقشه رو به واسطه گرفتن و همین نمودی ویلسی رو ساختن که در آینده امروز برای یعنی که گپ درباره همون یعنی که کلید میرود که با آن ماشین رو با طور مکانیکی به کار می‌دارند. یا بعدا چرخ‌های مثلا چیز رو برای کشیدن هم میشه استفاده برد. خوب. این جواب رو قبول میکنیم. کدام شما ماشین دارین؟ از اینجا نشسته ها. متاسفانه. از ما کره است. متاسفانه نه چرا؟ شاید خوشبختانه. حال نداره متاسفانه حاضر زیرا پیاده‌گردی به سلامتی فایده داره. شاید جواب درست پیشنهاد نشدن هم سببش این است. خب اینجا گپ درباره چراغ‌ها میرفت، چراغ‌های ماشین که نه همه وقت کار میکنن، فقط شبا کار میکنن و اونا گیردی همون محور خود آس خود چرخ میزدن، طرف درون محرک رو روشن میکردن. خب ویلس ام ماشین‌های آمریکایی نظامی بودن و در حالتی که ضرور میشد این ماشین‌ها میتونستن خودشون یعنی که محرک رو روشن کنن و همین گونه یعنی که اونا توانند که تعمیر سازن ماشین‌ها رو. سوال رقم 1 توجه کنید با سوال. یک وقت یکی از نشریه‌های چاپی روسی رویخطی سگ‌های خیلی مشهور رو نشر کرده بود. در مقام اول البته همون بیلکا و استریلکا بودن. خب در مقام سوم یک овчарка با نام دیک بود که واقعا بیش از 12,000 مینه را زمان جنگی یعنی که زمان جنگ معلوم کرده بود یا یافته بود. شما گوید که موافقی رویخطی که این نشریه چاپ کرده بود در مقام دوم کدام سگ می ایستاد؟ مرحمت یک دقیقه وقت فکر کنید. یکی دیگرش بسیار فیلم مشهور درباره سگا است، اما یک بیلی بین چورنا او خاگه در یادتان باشه. اگه روز که درست کند حتما هم سگای خودش رو باید میکنند یا با سگای چیز باید میکنند. بیل که استریلکا که بود خیلی فقط آیا که اون رفته گرد دیگر این دیک معلوم است اگر فیلم که باشد اگر از سبای یا مختار بود دورو بود توضیح میگم که جک لندن که نوشته بود وایت فنگ نوشته بود انگلیسی بیل کلیپ میچی این شمشونش ممکن اگر امریکایی باشد یکی خیلی راستی که درست کرد روز همه خودش ممکن مختار باشد یک واریانت اگر دوره نو نکند اگر دوره سویتی بسیار مشهور همین بیلی بین چور نو بود یک دکتر این خطی که بعد برواد. خوب مرحمت یک دقیقه وقت شما سپاری شد. اینجا گپ درباره گازета یک نشریه میرفت که از نگاه نظری خود یا از فرضیه خود رو پیشنهاد کرده بود وابسته به سگ‌های مشهور. خب بیلکا و استریلکا رو گذاشت در مقام اول، овчарка دیک رو گذاشت در مقام سوم، در مقام دوم کدام سگ رو گذاشت؟ یادرس میشم که این گویا که образи مقام دوم یعنی образи تمام سگ‌های بود که برای یک کار استفاده شده بودند. چی میتواند باشد؟ یعنی همین گونه رمزن چگونه نام گذاشته بودند؟ سگی یا سگ‌های کی؟ مرحمت؟ اگر این خیلی که باشد سگ‌های به نظر من اگر این یک سگ معلوم نباشد یعنی اگر سگ‌هایی که کنکریتی نباشد سگی که از همه بسیار برای مردم کمک میکرد این سگی هست که برای مردمی که قوای بیناییشون یا سست است یا بسیارشون یا نمیبینند اونها رو راهنمایی میکنند یا سگای راهنما هستند یا بروسی پوادیر میگن
бале шояд ҳамон бошад агар аз рӯи пеша гирем лекин агар аз лиҳози масалан машҳурию чӣ боз хай яъне аз лиҳози манфият ба инсоният агар бигирем чӣ метавонад бошад умуман ба тамоми инсонҳо як нобинооне аз лиҳози манфият овардан ба инсонҳо яъне ки ҳамон сагҳои кӣ шояд ҳамин бошад агар хеле бошад шояд сагҳои вай бошад посбон бошад ё ягон хаткашон не инҷо як насаба бояд шумо гӯен насаб як насаба бояд гӯен саги павлов кӣ павлов академик павлов ки чӣ карда буд Чикор карда? системаи сигналии якуму дуюмро ошкор карда буд саги павлов дуюм бошад ва шумо медонед дар куҷо нимпайкараш ҳаст дар душанбе дар душанбе ки намедонам лекин дар ҳамон институти дар дохили яке аз муассисаҳои тиббии душанбе нимпайкара ҳамин нафар ҳаст ин академик павлов ҳаст ҷавоб комилан дуруст аст яъне ин ҳамон образи тамоми сагҳое буд ки ине ки барои илм хидмат карда буданд ва дар идома ине бо барои наҷоти садҳои инсонҳои дигар ин таҷрибаҳо кӯмак карданд саволи рақами 2 таваҷҷӯҳ кунед ба савол замони ҷанги якум ва дуюми ҷаҳонӣ баъзе киштиҳо аз он чиз сохта мешуданд ва ин барои 70% кам шудани хароҷоти оҳан кӯмак мекард ва ҳам вақте киштиҳо аз ҳамон чиз сохта мешуданд ё ҳамон чиз дар киштисозӣ истифода мешуд нархи онҳо ҳам арзонтар мебуд яъне онҳо хеле қимат намешуданд ба хотире ки 70% оҳан сарфа мешуд шумо гӯед ки чиро истифода мебурданд дар киштисозӣ ки боиси 70% сарфа шудани оҳан мешуд марҳамат як дақиқа вақт фикр кунед асосан чӯб мебардорам баъд як чиз яки мақсад ба ами мотор ҳаракат мебургамро ана асосан уҷа баландтар тайёр мекунад ки ба воситаи шамол ҳаракат мекунад бамбук шояд мумкин аст ки бисёр сахт аст ё барои сабуки бояд чӯбе ки пок бачинад ки пок мегӯяд амонам шояд мумкин аст чунки амон агар зиёд шуд амон чизои асфалташ микробие ки ҳастанд оно аз байн намекунанд як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марҳамат сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад ҷаноби ровӣ ба ин савол аъзои даста исмоил ҷавоб медиҳад марҳамат хуб чӣ гуна ки бо ҳамдастаҳо фикр карда ба як мақсади аниқ омадаем чӣ шуда метавонад барои яъне камтар истифода бурдан яъне ки чизи асосие ки киштиҳо дар ҳамон вақти ҷанг сохта мешуданд бо аҳли даста ба он мақсаде омадем ки ин ҳам бошад ҳамон чӯбҳо ки бамбук мегӯянд аз ҳамон сохта шудааст барои чӣ барое ки ҳам дар ҷангал зиёд буданд ва ҳамон нафарон гирифта аз ҳамон яъне бале ҳам сабук буданд ҳам баъд дар болои об меистоданд бисёр сахт аст инчунин фаҳмо хуб бамбук яъне аз чӯб варианти дигар нест агар мақсад ки манзуратон ягон чизе ки ҷои оҳана мегирифт ҳамин метавонад чӯбу чӣ бошад не ба ҳар сурат ин аз як конструксия истифода мебурданд ки
онҷо кун вазнин шудану сабук шуданаша ба назар намегирифтанд. мақсад ин буд ки хуб хароҷоти оҳан кам шавад. бетон цемент. хароҷоти оҳан кам шавад инҷо. ҷаноби ровӣ, мо ҷавобро иваз мекунем. Ба ёдам омад ин ҳамун чизҳои бетониву цементӣ буданд. яъне аз бетон истифода мебурд. бале бале, аз арматура ва ин мегирифтанд. арзонтар аз аз оҳан. оҳан буд. бале. хуб рустам, бо ман фикр кардам ки ҷавоби аввали шуморо қабул мекунам. ба ҳар сурат шумо худатон иваз кардем ҷавобро. бале дигар масъулият пурра ба дӯши шумо аст. бале, ҳар чӣ бошад. не дигар ягон чизи нохуб намешавад дигар. фақат баротон кафхубӣ мекунем. бетон аст воқеан. бетон, киштиҳои бетонӣ ки то динарӯз истеҳсол мешуданд ва ҳолиам шояд куҷое бошанд, новобаста аз ин ки шояд дар вазн камакак тағйирот буд, вале ба ҳар сурат 70 то 70% истифодаи оҳан яъне камтар мешуд. саволи рақами 3, таваҷҷӯҳ кунед ба савол. соли 1837 фармондеҳи нерӯҳои русӣ дар қавқоз анреп ба ине ки аз сарҳад мегузарад ва он ҷо интизор мешавад ине ки як фармондеҳи ояндаи нерӯҳои русиро дар қавқоз бо насаби грабе бо кадом мақсад ӯро интизор мешуд? яъне мераванд аз хати сарҳад мегузарад ва он ҷо интизор мешавад. хуб ин фармондаи ояндаро бо кадом мақсад чӣ мехостанд оно? маравад як дақиқа вақт фикр кунед. شاید اصیل باشد لیکن فرمانده آینده‌ش هم میگه. وریانت یا اما اثراتش اون سیرا گرفت خدشه وار ممکن برای این بعد بله پوزیشن شاید یا اینکه اصیل بود. این یک وریانت. خب بیاید برای تو دیگر فکر کنیم. وارنت دیدیم که تو وای سوق سالوا نه دوا از این این باید خبر میداد مثلا از اون چیزهایی که در وای بودن شاید. یعنی ممکن که نه آخه مقصد کی میگه که در قفوز انتظار شد چیزی آیندهش بیا گرابل آینده بود این باید این کاپیتان پیشتر وظیفه رو میسپرید به این مقصدی که ممکن این سوق سالمت بیا و بعد بیناش بعد یا بینا که سوق سالمت بعد بروا نه این درست است تو این سرفرمانده آینده باشد ممکن منتظر بود آمدنش مقصد شاید دیگه نه برادر یک چیز دیگر است بچه در سوال نگاه کنید شاید همین حالی اومد تولد نشده بود در شکم فرزندش نباشه فکر کنم فرزند یا فرزند کسی شد تولد شده نمیشه як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста кӣ ҷавоб медиҳад? ҷаноби ровӣ мо бо даста маслиҳат кардем ва ду фарзияи ба ҳамдигар пайванду вале якеш хеле амин бигӯем ки заминии оддиву яке дигараш камтар дар он ҷо бадиияту бигӯем ки як қисмати чизам ҳаст қиссаҳои ҷолибам як фарзия ин аст ки бояд он грабе аз асорат мегирифт аз асорат меомад ва аз он ҷо як маълумоти шояд лозимаро мегирифту баъдан мерафт дар чиз ба ҳамун ҷангу чиз ва як чизи дигар шояд ки ба ҳамин андешаи омад шояд ҳамун грабе сарфармондаи ояндаи ҳамин артиш ҳоло таваллуд нашуда буду шояд ҳамон вақт дар батни модараш буду мунтазир буданд ки то ӯ таваллуд шавад шояд ҳамин ба ҳамин мақсад ҳам бошад хуб агар таваллуд шуда бошадам боз ҳамунам аз асорати бигӯем ки батн ба дунё омадан аст ҳамин ба истилоҳ ду фарзия намедонем кадомаш дуруст бошад шояд ҳардушам нодуруст бошад хуб ғайр аз ин ду фарзияи нодуруст бо ягон фарзияи дурусти дигар ҳаст? хуб намедонем дигар чизе ки фикр агар ман гӯям ки ман ба шумо кӯмак мекунам агар гӯям ки яъне он чиз ҳамон вақт дар русия мамнӯъ буд манъ буд чӣ ба ёдатон меояд? хуб ва маҳз ба ҳамин хотир ӯ хати сарҳада гузашт вагарна интизор шудана кадом як кореро анҷом додан дар дохили барои мисол русия мумкин буд. бале ҷаноби ровӣ
методи диалектикии арасту аст ки ҳангоми андешаву тафаккуру бозбинии ин савол ҳақиқат пайдо мешавад. ман фикр мекунам ки ин ду нафар аз сарҳад гузаштанд то ин ки бо ҳамдигар дуэл дошта бошанд. дуэл бале хуб Рустам, чунки дуэл дар он вақтҳо мамнӯъ буд дар русия ва агар дар ҳайати русия чӣ мешуд бояд ки ҳарду онҳо аз рутбаҳои афсарии худ ё ки генерали худ барканор мешуданд ва ҳамчун аскари қаторӣ дар артиш кор мекарданд. барои ҳаминам онҳо аз сарҳад гузаштанд то ин ки дуэлро анҷом диҳанд ва баъдан масалан гӯем ки боз аз сарҳад ки гузаштанд ҳукумати русия наметавонист барои коре ки берун аз сарҳади ӯ шуд шармандонашро ё табаашро муҷозот кунад. ҳамин қад ҷавобе додед ки ҳатто бачаҳои ҳамдастаатон ҳайрон шудане. онҳо бовар накарда истоданд ки ҳамин ҷавобе ки оли Рустам Азизӣ пешниҳод кард ҷавоби комилан дуруст аст. барои дуэл онҷо рафта будам воқеан ва фикр мекунам бисёр хубам баъзе чизҳоро ба ёд овардем. рақами саволи 12. таваҷҷӯҳ кунед ба саволе ки онро муҳаммад шарифзода барои мо фиристодааст аз ноҳияи тоҷикобод. тасаввур кунед ки як нафар агар зимистон ба австралия, баҳор ба фаронса, тобистон ба англия ва тирамо ба иёлоти муттаҳидаи амрико сафар кунад, касби ӯ чӣ метавонад бошад? яъне ӯ чӣ кора аст? ки аст ӯ? агар савол фаҳмо аст марамат як дақиқа вақт фикр кунед. зимистон австралия, баҳор фаронса, тобистон англия, тирамо иёлоти амрико. чишнаш мумкин аст леки вақти зимистон дар австралия иттифоқан тобистон аст. баҳор фаронса баҳори фаронса ҳам гарма, англия тобистонаш тобистони англия гана тирамо иёлоти муттаҳидаи амрико. чӣ метавонад бошад ин чиз? касби ҳама одам фақат дар гармиҳо мегашта боз бошад, дайвер бошад ё ин ки ва я намуд чиеку спорт айку доре надоре дар болои намак велогонка раллиҳои австралиан опену чиму чӣ мешавад саёҳати ё теннисист австралиан опен мешавад баъд чӣ гуфтанд франсия ролан гарос мешавад тобистон англия давай ҷоми чӣ мешашу як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста. теннис ки ба саволи муҳаммад шарифзода ҷавоб мегӯяд? ҷаноби ровӣ ба ин савол кӯшиш мекунам худам ҷавоб диҳам. ӯ чӣ кора аст? ӯ бозингари теннис аст. теннисбоз аст? теннисбоз аст, бале. ва барои иштирок ва зимнан теннисбози хеле бояд ки ҳирфаи хуб бошад ки дар ҳамаи ин чизи гранд-шлем тавонад иштирок кунад ва яъне дар унҷо ҳар як теннисбоз намегзорад. ба фикрам ӯ теннисбози хуб бояд бошад ки дар ҳамин чизҳои тенниси байналмилалӣ бозиҳои теннис аст ки шумо номбар кардед. австралиан опену баъд чиз баъд уимблдону US Open. хуб тамом, дигар ман бо шумо баҳс намекунам. тамом, ҷавоб дуруст аст. ӯ теннисбоз аст албатта ва теннисбозе бояд хуб бошад ки дар ин мусобиқот албатта иштирок кунад. дуруст гуфтед. саволи рақами 11. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як
ангурпарвари амрикоӣ ки имкониятҳои хуб дошт барои ҳамеша тозаву озода нигоҳ доштани ниҳоли ангури худ он чизро иҷора мегирифт. чиро иҷора мегирифт ва ин чӣ тарз барои тоза нигоҳ доштани ангурбоғи ӯ кӯмак мекард? гӯш кунед. як дақиқа вақт марамат фикр кунед. ман қисарашин дигам. барои чиз кардан ӯ чизҳоро مرغ مرجان هست یا که ایندوکا رو راه میکرد ایندوکا میرفتن چیزها رو میچیدن نه انمون اینی نه امین قصه ششین دگیم حتی اون فیلم مرغش میگل با قلموش میگل مرغ مرجان چیزی که بگی همین ایندوک خلاص تاجیکی همون ایندوکا میرفتن حاضر همین استفاده نکنن یک نمود بودن است که همون حشرات رو میخواد بسیار هوا میرفت خیلی نادرست باشه نه یک فکر کنیم برای خاطر من شنیدم یک بار کدوم برنامه بود بچه‌ها ما کدوم برنامه بود به همین معنی کم برنامه دیسکاری بود گفتن که همه خیلی حاضر همین چیز بیشتر در آمریکا استفاده می‌برن وظیفه اساسی همین ایندوکیو که با قلمو و چیزی که بود همون است که اینا فرمرها مخصوص میخرند که همین چیزا رو حشرات ضرررسان این چیزا جمع کنن برای خاطر як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат зардори даста ки ҷавоб медиҳад? ҷаноби рои мо як дақиқаи иловагӣ дорем мехоҳем онро истифода барем ки метавонед албатта истифода бибаред. марамат як дақиқа вақт фикр кунед. мехӯрд не як чиз аст ҳамин индук ки дар хона индук намехӯрад худи барги ангура индук мерад ҳамин чизоша мехӯрад баъд дар барои картошка ҳам тоза кунӣ истифода мебарад жукора мехӯрад индук ана ҳамин чиза аввалан масалан дар амрико ҳамин фермерҳо яке баъд фаҳмидан ки гӯшти ҳамин индук бисёр хуб буд аст вазифаи асосиш ҳамин буд ки бояд ҳашароти зараррасонро мечин бу пиставои ҳамин пистагӣ намечинад خیلی وقتا جواب میدیم شما جواب دیگه همه یک جواب ندیم شما همین چیز گفتم گرفتم با تو این تصدیق کردیم بزغالم خیلی نوشد همین چی هست همین گفتی ایندوک هم مرغ مرجانه در ایران با قلمو میگه در افغانستان فیلم مرغ хуб марамат як дақиқа вақти иловагии шумо ҳам сипарӣ шуд. инҷо мо дар бораи як боғбоне суҳбат дорем ки ҳамон чизро иҷора мегирифтааст барои тоза нигоҳ доштани баргу меваи боғаш. хуб марамат чӣ ҷавоб пешниҳод мекунед? чиро иҷора мегирифт? ба ин савол саид акбар ҷавоб медиҳад. марамат муҳтарам ровӣ чун ҳамеша мо як вариант дорем хайр сари шуморо бо вариантамон чӣ намекунем ҷавоби мо ин ки шумо ҳангоме ки писта гуфтед баъдан ба фикри мо ҳарчанд ки ин ҷавобро устоди азиз рустам азизӣ гуфта буданд лекин аз ҷавобе ки шумо гуфтед мо бисёртар қаноатманд шудем дар ноҳияи 5 ҳамин бо гуфтаи шумо вохӯрда будам ки чун он ҷо майдонҳои писта бениҳоят зиёданд ва шумо низ хуб медонед ҷаноби ровӣ ки ҳамон ҳангоми мавсими ғундории пистаҳоро ба назди мурғи марҷоне ки мо дорем ба қавли дигар мурғи ҳилол ба назди ӯ мегузоранд ва ҳамон донаҳои вайроншударо мехӯрад. ба ҳар сурат шумо ҷавоби иваз намекунед. ин мисли ҳамун ҷавоби кайк аст не донишҷӯ кайк. агар ман ҳарчӣ ки гӯям шумо дар ҷавоб ду дақиқа ба ҳамин дигар хулоса ки омадем мушкил аст рост гап гаштан дар дигар. хуб ба ҳар сурат ин ҷавоби дуруст нест. чархбол иҷора мегирифт. вақте ки аз болои ангурбоғ ҳаракат мекард бо ин шамоли сахт ҳамон обҳое ки дар танаи меваву чизо буданд ҳамагӣ чӣ мешуданд? нест мешуданд. ва намунаи дигари ҳамин чизе ҳам буд ки ин ҳарчанд камака қиматтар аст вале ба ҳар сурат ӯ чархбола намехарид. мурғи марҷона метавонист бихарад ҳар мурғи дигара вале барои ӯ шояд ӯ қадар чархбол ниёзи беш надошт. ба ҳар сурат бозитон ҷолиб буд.
бозии ба охир расид. Мо 6 саволе ки доштем пешниҳод кардем. Ташаккур мегӯям ба муаллифони саволҳо, ба Амонулло Султонов, ба Фаррух Валиев, ба Муҳаммад Шарифзода сипоси беандоза барои ҳамкорӣ ва саволҳои ҷолиб. Барои шумо ҳам ташаккур мегӯям ва мо мавсими навро ба қарибӣ шурӯъ мекунем. умедвор ҳастам ки гурӯҳҳои навро хоҳем дид. ман даъват мекунам аз муассисаҳои таълимӣ, аз вазоратхонаҳо, коргоҳҳо, кумитаҳо, аз ҳар мақоми дигаре ки умуман ҳамин гуна бачаҳои хеле донишманду дар ҷустуҷӯи илму дониш доранд, шумо ҳамкорӣ кунед. Шумо дар ҳайати 6 нафар як гурӯҳ барои ин барнома бифиристед ва умедворам ки мавсими навбатимонам ҷолиб хоҳад буд. шумо нишони почтаи моро дар экранҳои худ мебинед. мо тафсилоти бештарро ба устаи почта метавонем баротон бифиристем. ин бозии рафиқона буд. Ташаккур барои шумо бачаҳо. Субҳон Ҷалилов будам. То барномаи дигар комёбу муваффақ бошед.